18 ноябр президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар шаҳри хуҷанд бо бардоштани парда аз рӯи лавҳаи рамзӣ бинои нави беморхонаи клиникии рақами 1 ба номи Султон Уруновро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. бинои беморхона аз 7 ошёна иборат буда дар масоҳати 600 метри мураббаъ бо сифати баланд ва шароити муосири хизматрасонии тиббӣ бунёд гардидааст. ба пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иттилоъ дода шуд ки бинои беморхонаи нав дорои 7 шуъба ва 200 кати хоб мебошад. бо ба истифодадиҳии бинои нав шуъбаҳои беморхонаи клиникии рақами 1 шаҳри хуҷанд ба 18 ва катҳои хоб ба 660 расид ки имконияти фарогирии беморонро бо ташхису табобат васеъ гардонид. дар баробари шуъбаҳои навтаъсис дар бинои нав толори барҳаво барои гузарондани ҷаласа ва конфронсҳои илмӣ амалӣ бо 100 ҷойи нишаст. ошхона бо шароити хизматрасонии хуб омода карда шудааст. бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани бинои нави беморхонаи клиникии рақами 1 шаҳри хуҷанд 200 корманди соҳа бо кор таъмин гардиданд ки дар маҷмӯъ бо кормандони биноҳои қаблан фаъолияткунанда 900 кормандро ташкил медиҳад. дар шуъбаҳои навтаъсиси қабул, эҳё ва наҷот, ҷарроҳиҳои фаврӣ, асаб, урологӣ, амрози занона, осебшиносӣ ва ортопедия шароит ва усулҳои нави табобат роҳандозӣ карда шудааст. дар муассисаи тиббии мазкур дастгоҳу таҷҳизоти муосири соҳа аз ҷумла томографияи рақамӣ, рентгени рақамӣ, сабти барқии дил, дастгоҳҳои нафасдиҳии сунъӣ, дастгоҳи ташхиси ултрасадо, таҷҳизоти муосир барои ташхис ва табобати гурда ва дигар намуди дастгоҳҳои безараргардонӣ, инчунин дастгоҳҳои озмоишии истеҳсоли кишварҳои Ҷопон, Кореяи Ҷанубӣ, Федератсияи Русия ва Ҷумҳурии Мардумии Чин ворид гардидааст. соҳаи тандурустӣ ҳамчун яке аз соҳаҳои афзалиятнок дар мадди назари ҳамешагии роҳбарияти олии кишвар ва ҳукумати мамлакат қарор дорад. имрӯз шодиву фараҳи кормандони беморхонаи клиникавии рақами 1 шаҳри хуҷандро ҳадду канор нест, зеро ки бо иштироки бевоситаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои муаззами миллат дар беморхонаи мо бинои иловагии 7 ошёна мавриди истифодабарӣ қарор дода шуд. бинои мазкур бо тамоми таҷҳизоту лавозимоти муосири замонавӣ ки аз хориҷи кишвар дастрас карда шуданд таҷҳизонида шудааст. таи соли 2025 зиёда аз 20 нафар мутахассисони мо дар давлатҳои хориҷа курсҳои такмили ихтисос ва бозомӯзии касбиро гузаштанд ва тарзи истифодабарӣ ва кору фаъолият бо ин таҷҳизотҳои муосирро аз бар намуданд. мо кормандони соҳаи тандурустӣ дастгириву ғамхориҳои пешвои муаззами миллатро дар рафти фаъолияти ҳамарӯзаи худ
احساس менамоем ва бо истифода аз чунин шароиту имконоти мусоҳид барои аҳолии кишвар софдилона хизмат менамоем. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ бо иншооти нав бо кормандони беморхона суҳбати самимӣ намуданд. таъкид гардид ки солимии ҷомеа ва рушди соҳаи тандурустӣ дар меҳвари сиёсати иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дошта дар доираи стратегия ва барномаҳои давлатӣ аз ҷумла стратегияи ҳифзи солимии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 амалӣ карда мешавад. имрӯз аз тарафи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бинои иловагӣ беморхонаи клиникавии рақами 1 шаҳри Хуҷанд ифтитоҳ гардид. дар беморхона тамоми шароитҳо барои муоина, барои ташхис ва хизматрасонӣ муҳайё карда шудааст. дар бинои нави иловагӣ 200 ҷойи корӣ ташкил карда шуда имрӯз барои хизматрасонӣ барои беморон омода мебошад. бо истифода аз шароиту имкониятҳои васеъи фароҳам омада ва технологияи муосири таъмин гардида акнун дар ин муассисаи тиббӣ ҷарроҳиҳои бариатрикӣ, лапароскопии бемориҳои гурда, чӯраҳои ковокии шикам бо усулҳои нав ва ғайра гузаронида мешавад. мо бисёр хурсандем ки имрӯз бо дастгирии бевоситаи ҷаноби олии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хуҷанд бинои нав ба истифода дода шуд. дар шӯъбаи ҷарроҳии фаврӣ 6 нафар табибон, 8 нафар ҳамширагони тиб ва 12 нафар ҳамширагони хурд фаъолият мекунанд. шӯъба дорои 25 кат буда. дар шӯъбаи мазкур ҷарроҳиҳои фаврӣ ба монанди аппендитсити шадид, бемории санги талхадон, эхинококи ҷигар ва дигар намуд ҷарроҳиҳое ки имрӯз зарурияти фавран ҷарроҳӣ кардан ҳаст дар шӯъба гузаронида мешавад бо усули муҳосири нав, яъне ки гузарондан бо усули эндовидеохирургия гузаронида мешавад. бунёд гардидани муассисаҳои нави тиббӣ бо ба назар гирифтани зиёдшавии аҳолӣ имкон дод ки дар ҳама шаҳру ноҳияҳои кишвар сатҳи хизматрасонии тиббӣ баланд бардошта шуда як қатор амалҳои муосири дарёфт, ташхис, табобат ва гузаронидани ҷарроҳиҳои нодир дар соҳа ҷорӣ карда шавад. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд ки солимии аҳолӣ ҳамеша дар мадди аввал меистад. аз ин рӯ такмил додани сатҳи тахассусӣ, ҷорӣ намудани усулҳои нави ташхис бо истифода аз технологияи муосир, баландбардоштани хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ ва муоширати хубу масъулият доштан ҳангоми фаъолият бисёр муҳим аст. дар ҳамин ҷо пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба таври фосилавӣ 2 маркази саломатиро дар шаҳраки меҳргони маркази ноҳияи Кӯҳистони Мастчоҳ ва деҳаи палдораки деҳоти Лангари ноҳияи Кӯҳистони Мастчоҳ мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. ҳар ду маркази саломатӣ дар ноҳияи Кӯҳистони Мастчоҳ бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва шарикони рушд бо сифати баланд бунёд гардидааст. ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд ки маркази саломатии шаҳраки меҳргони маркази ноҳияи Кӯҳистони Мастчоҳ дорои 16 ҳуҷраи корӣ буда дар он шароит ва дастгоҳу таҷҳизоти ташхису табобат таъмин гардидааст. баробари ба истифода додани маркази саломатии мазкур 50 сокини ноҳия бо кор таъмин гардид. дар маркази саломатии деҳаи палдораки деҳоти Лангари ноҳияи Кӯҳистони Мастчоҳ бошад 10 корманди соҳаи тандурустӣ бо кор таъмин гардида онҳо ба 2200 аҳолии деҳа хизматрасонии тиббӣ мерасонанд. бунёд ва ба фаъолият оғоз намудани чунин муассисаҳои тиббӣ дар ҳама шаҳру ноҳияҳо, махсусан дар ноҳияҳои кӯҳистони кишвар самараи таваҷҷӯҳу ғамхориҳои сарвари давлат буда ба хотири амалан татбиқ намудани механизмҳои ташхису табобат, расонидани кӯмаки аввалия ва солимгардонии аҳолӣ анҷом дода мешавад.